салом дӯстон, айни замон дар назди бозори Меҳрагон қарор дорем. Ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар инҷа, худи бозори Меҳрагон ва хонаи фурӯши Имрӯзаамон дар ман ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 14 ошёна иборат мебошад. хонаи Имрӯзаамон дар 8-ум ошёнаш ҷойгир аст дӯстони азиз. ман ҳамин подъезд мебошад. техпаспорт дорад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ як хонага мебошад бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар 8-ум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошёна иборат мебошад. хона бо таъмири нав таъмин аст. пас аз таъмир ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ нест дӯстони азиз. хонаи нав аст. дар Меҳрагон қарор дорад, назди бозори Меҳрагон. минтақаи беҳтарин аст. кӯчаи Сурхоб, ҳам мактаб, ҳам бохчаи кӯдакона, ҳам масҷид дар наздикии хона қарор дорад. дута мактаби калон дар назди бино қарор дорад дӯстони азиз. нархи хона 470 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. марҳамат, навормона шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳ роҳ рафт дӯстони азиз. ҳоҷатхона бо ҳамон, ошхона ва ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳоҷатхона бо ҳамон, системаи вентилятсия ҳаст. ин бошад ошхона дӯстони азиз. чӣ хеле ки мебинед, хона бо таъмири нав таъмин мебошад. якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад ва отоплениям гузарондагиам, батареяо часпондагӣ. марҳамат. ҷо барои витишкаам ҳаст. ин бошад ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз. ҳуҷраи истиқоматӣ треза дорад. марҳамат, ҳамин гуна хонаи фурӯшӣ аст дӯстони азиз. як хонага 38 метри квадратӣ, 8-ум ошёна, дом 14 этажа. нархаш 470 000 сомонӣ савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барои кор, худо нигаҳбон.